ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саудо ТВ. Ирӯз 3 октябри соли 2024 навор кардем баҳри шумо 11 дона хонаи фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва якчанд рекламаҳои дигар баҳри шумо. барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, навори банда реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастаем. хонаҳо аз Душанбе, тарафҳои Каратегинский, тарафҳои поёни Корвон, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Сино, ис тарафи Ваҳдат, и тарафи Ҳисор, ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Данғара, ноҳияи Хоб, Рӯдакӣ ҳаста, Ленинский район аст бародар азиз. тарафҳои ноҳияи Ёвон ҳам дорем бародар азиз. аз шаҳри Конибодамо хонаи фурӯшӣ рӯй кардан, квартираи фурӯшӣ бо диққат тамошо кунед. дар ҳамон комментарро нависен аз куҷо то чанд соат шумо хона дар кор, навори баъдина ҳаракат ка аз рӯи комментҳо шумо навор мекунем, хонаҳоро пешон мекунем. меҳнатҳоро қадр кунед, навор дар лайкҳоро бизанед, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунед. ҳолатҳои меша хонаҳои арзон рӯй мекунад, успетка мегиред, навора сар мекунед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марамат занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, инак мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский дуда қарор дора, тарафи навхонаҳо да ҳаста меган. инами хонаи барак мақсад фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. ду хонаи барак, масоати умумии хона 6 сотиқ мебошад. хулас 180 нархш бо арзон мекунанд. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp ҳардуш кор мекунад. меган ки гирду ванаи ами хона маҳкам кардаги участка ба семинблок забор гирифтагӣ. масъалаи бания, подвал кадагиай, хона без ремонт, коробка мебинам ҳолат. документҳо масъалаша бигирем мага мега 100%, техпаспортам дора, свет ҳастай. хоб, сертификат ҳам дора, то светофори Жинмасира мега 1500 метр роҳ разница дора. наздикии мактаб, масҷид ҳастай. хулас маштукаҳом ҳастанд. маълумоти пурра занг занед бача азиз. хонаи дуюмӣ, хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Каромат. ана ҳамин хона дӯстон бояд дарҳол савдо карда шавад. об светаш доимиай ки бо нархи 420 000 сомонӣ савдо мешавад, бо арзонам мекунанд. об свет доимӣ. рақамҳои телефон или WhatsApp ҳардашам кор мекунад. мақсад WhatsApp-и холӣ или телефон дастӣ. назди мактаб баниса 100 метр мега дурай, дуюм этаж, як зали калон дора, якум этаж, ду хона бания калидор ҳамаш ҳастай. хоб, алиша меша ба хонае ки дар Душанбе боша, хонаи ремонтдор боша мега алиш мекунем. ихел ба нарх 420 000 сум. ҳавли стяжка кардагӣ пушти хона, хоб 180 сантиметр стяжка кардагӣ тайёрака мега. хулас ҷои хуб, ҷои беҳтарин. инами хона дарҳол савдо мешавад 420 000. агар аз номи канали Саудо ТВ занг занед, бо арзон мекунам бача азиз. хулас кадомида дар корай, тарафҳои Исмат Шариф, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Каромати, ноҳияи Данғарада занг занед бача. хоб масъала бигирен шав. масъала лайкҳо хати, лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. ҳолатҳое мешавад хонаҳои арзон рӯй мекунанд. хонаҳое ки мақсад арзанда ба нархҳошон ҳастанд рӯй мекунанд. худо хоҳад ягонча занг зан мегирен. лайкҳоро ҳатман бизанед. навораи мо далш тамошо кард бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки Тинкофф карта заказ кардияй, марамат муроҷиат кунед ба дили пир. карта бепул худошон доставка мекунанд то дари хонаи шумора. шумо фақат заказ мекунед халос. мақсад Тоҷикистон бефоиз перевод мекунед. касоне ки заказ мекунанд, боз як падарка аз номи мо расонда мешавад. ба дили пир дар WhatsApp-шон 24 соат нависонед. худо хоҳад шумо дар доставкаи ройгон мекунанд, боз як падарка бепул оварда мерасонад. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки назди ҳавлигӣ рӯй кардан дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуза қарор дорад.
4 дар хона масоати беҳад калони 6 сотиха ки бо нархи 280,000 сомонӣ савдо карда мешавад. дӯстон азиз, Саудо ТВ да бовар мекунанда навор рӯй мекунанд. мақсад баяд умед мақсад рӯй мекунанд ки ҳами аввалаш худованд баъд Саудо ТВ сабаб шава хонаҳомона буфурӯшем. шумоан бетараф набошен. агар ки нахарен акара ҳамакаса дастгир мекунем. акора ҳеҷ набоша я дона лай қатъи навора дастгирӣ мекунем да ҳами ака иншоалло савдо мекунад. назди ферма да мега ҳастай масоаташ обши хонао 13 метрай. сотиқи замин хоб 6 сотиқ замин 4 дар хона. масъалаи документҳо 100% ҳай. калидор 2/11 обши дарозӣ калидор дорад. калидори калон. қай хона беҳтарин састаяни 280,000 бо савдо мешавад. ҷои оби свет пастаяни. хулас бачако метавонед занг бизанед, маслиҳат кунед, маъқул боша бигирен шавад. фақат аз умми канали мо Саудо ТВ ҳар як хонара пирсон шен. худо хоҳад бо ягон сум арзонтон мекунад. чун азиз нашоти хона маълумот пурра ватсапшон или рақамҳои дастӣ занг занед. ҳисорда шараки шарора маҳаллаи уртабуза қарор дорад. занг за пирсон шен дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки ишам дар ноҳияи Данғара. 4 комната масоати 8 сотиха 335,000 сомон нархи хона. ватсапшон ахириш 80 метавонед занг бизанед. райони Данғара, деҳаи Каромат. 4 дар хона. хоб 4 хона кардагӣ подвалшам мақсад подвали фасон калон кардагӣ. инами хона дарҳол бо нархи 335,000 бо арзониш мекунанд. хонара мега ба хишти лой 5 сол пеш сохтагӣ ҳастем. ҳамин сол ремонтш кардем. хоб алохона, ҳезумхона, ҳоҷатхона отделни обши 8 сотиқ масоат замин. ду подвал. якум подвал 10/3, дуюмаш 4/3. мақсад обам дура. ремонтҳои хона бад не, фасон хушроҳакай. касе ки мегира 335,6 мегем бо муомилаи хуба мекунем. дӯстон кадомитон дар кор боша рақамҳои ватсапшда метавонед занг бизанед, маслиҳат карда бигирен шавад. хона, замин, мошин, квартира дорен дар ватсап мо рӯй кунед. навори байна ранги ҳамаи хонаҳо реклама карда фурӯшта мегузорем. хулас пешниҳоди харидорӣ мекунем. иншоалло аввал худованд баъд савдо мешавад. худо хоҳад. дӯстон азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуэтажа рӯймон кардан дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархи ин хона боша бо маслиҳатай. сабаби савдо кардани хона мега мақсад ки қарздорем мега гап дар байни худмон аз бонк қарздор ҳастем ба ҳамин хотир савдош мекунем. 6 хона плюс калидор 6 сотиқ плюс обши амиқа масоат замин. рақамҳои ватсап 2598 занг занед. 1 этаж 3 комната плюс калидор плюс баня ҳоҷатхона ва 2 этаж 3 комната калидор баня плюс ҳоҷатхона. ҳоҷатхонаи мақсади тараф баракадаган. анҷомхона ва ошхона дора мега. ноҳияи ҳамадонӣ аз мактаб 50 метр дур, аз масҷид 50 метр дур, аз балниса 300 метр дур ва аз бозор мега 800 метр ҳамин хона дурай. ӯ қарро ҳам нестай дӯстон азиз. хулас ҷои зур. кадоми мехара ош шава маслиҳат кунед ҳамроҳи ака. хулас бачако конкретни харидору занг занен. мақсад ки мо нарха бо маслиҳат гуфтем беҳад бисёр занг мезанем. медонем илтимос ай ҳаматон акара нороҳат накунен. ҳама одаме ки мехарен занг занен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуэтажа. ана ҳамин хонача бояд чи дарҳол савдо карда шавад. дуэтажа 4 комната гирдиш обши масоати заминиш 6 сотиқ. шаҳри Левакан, сарбанди пешина, деҳаи Истиқлолда қарор дорад. дӯстон азиз, хулас 85,000 сум нархш. кадомида дар кора ина пожалуйста занг занед. ватсапшон 1504 анюми канали мо салом расонен. мега ки хона қарор дорад дар шаҳри Левакан, деҳаи Истиқлол, масоат 6 сотиқ замин. ду этажа ҳоҷатхона дора. нашод масъалаи ҳуҷҷатҳо ва далши маълумотҳои иловагӣ оиди ҳамин хона. ҳамин ватсапҳои 1504 ватсапи ахираш метавонед аз умми канали мо дӯстон занг занед. лайкҳоро рамонед, меҳнатҳоро қадрдонӣ кунед. пашти ҳаррӯза бараш мо навор мекунем ки мақсад аввалаш иншоалло худованд аз канали ягон хона ягон квартира арзон шумо биёем бача азиз.
мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоҳати 5 сотих ноҳияи ёвон. бисёр вақт аз ёвон кам роҳӣ мекардам. мақсад бачаҳои азиз ҳамеша қабул кардем. бачакҳои ёвон ана ки тамошо кунед. ноҳияи ёвон деҳаи Гулистон ки бо нархи 165,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳаққи ҳамсояи мардум ҳама зиндагӣ дорад. деҳа на обод шидасай. деҳаи Гулистон 165 савдои хубам дорад. рақамҳои 95 занг зарен. барои забон битон рехтагӣ яды мақсад 3-4 рият симблокам чиндагӣ. хулас гирди хона забор кардагӣ ҳаст дӯстон азиз. хулас маълумот пура занг зарен. срочно фурӯхта мешавад. 3 дар хона 5 сотих масоҳат душ дора мега. хулас душагӣ ҳавли 5 сотих свет об ҳастай. ҳуҷҷату 100%. хоб ноҳияи ёвон ҷамоати даҳан деҳаи Гулистонда қарор дорад дӯстон азиз. худотон мо маълумот пура оиди хона ватсап шунда метавонен ҳозир занг зарен маълумот пураша бигирен. замин дар ко бошад дар аму ватсап нависен замин ёфта метавем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната масоҳати обши 62 квадрати метр дар 8 ошиёна қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ фабрика Ленинград тарафҳои коллеҷи тиббида қарор дорад. ноҳияи рӯдакӣ 175,000 сум нархи ҳамин квартира. мақсад 8 этаж гуфтан ду комната 62 квадрати метр. рақамҳои дастӣ 6109 занг занед дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ 60 квадрат ду комната ванна ҳоҷатхона кухни алоҳида дорад. срочно фавран бояд савдо карда шавад. ҳамон нафаре ки аниқ мехаранд ҳамо одамҳо занг зананд. боз муомилаи хубам дорад дӯстон азиз. хонаҳотона чен видеонавору суратҳои худтон рафта навор кунед дӯстон азиз. ин хеле хуб аст чунки ба навор тамоми нозукиҳош қатъи тамоми мақсад ҳамаи ҷоша видеонавор мекунем. гап зада фасон када пешниҳоди мардум мекунем. худо хоҳад аввалаш худоам баъд иншоалло савдош мекунем. чунки ба ин сурат фикр мекунем қаману надорам. чен сурат живой видео бо хуб аст дӯстон азиз. касоне ки хона замин дорем дар ватсап роҳи или худмон рафта навор мекунем фурӯхта метавем худо хоҳад. мегзарем ба ноҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. камтар гириф шудем бачаҳои азиз. овозмон камтар гирифтагиай хафа нашед. квартираи фурӯшида ҳастае ки ду комната квартира дуюм этаж 52 квадрати метр. шаҳри душанбе поёни корбон ноҳияи фирдавсида қарор дорад. анами квартира падабои кардагӣ мақсад шпаклёвка шикатур кардагӣ. фақат медонем ранг мекунад ромази навед 250,000 сум мегӯянд. намедонам ака чӣ бай арзонай. худотон дар рақамҳои 0304 занг занед. ноҳияи фирдавсӣ поёни корбон 250,000 сомонӣ. трезои калон мақсад соконе нестай леки арзонай нархаш. худотон бо маълумот пура оиди хона ҳамроҳи соҳибхона масъя кунед. хонараби калон фасон хушту ду комнатага калон як коридори фасон зур. маълумот пура бачако занг занед масъя карда бигирен шавад. лайкора монен подписатсия кунен. як дастгирӣ конкретни кунен. ҳеҷ набоша ақаллан ҳаме 40,000 шем ҳозир пашти 39,000 гузаштем иншоалло. фақат ба дастгирии шумо дӯстон азиз. раҳмат ба ҳаматон ки тамошо мекунен. раҳмат ба ҳамун душманое ки мақсад душманӣ мекунен. дилтон сиёҳ мешавад. зурайда дилсиёҳӣ барои шуморо хубай моданед дӯстон азиз. мегзарем ба даҳамин хонаи фурӯшӣ. ҳам бачакое ки дилсиёҳӣ мекунен дар аму комментария гапҳои ҳавоӣ мезанен. ҳамин гапҳо ягон асос надорад бачаҳои азиз. ҳастанд нафаре ки шермардое ки дастгирӣ мекунанд подписатсия лайк поддержка мекунанд. вой бар ҳоли нафаре ки ҳамин қимата қадр намекунанд бачаҳои азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната масоҳат 6 сотих ҷамоати баҳор шифо шаҳри ваҳдада қарор дорад ки бо нархи 450,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. баъзе хонаҳо бачако нархошон қиматанд. хеле ки як рӯз дар комментария нависе ки ин канала мега фақат хонаҳои қиматай мега. мақсад дӯстон ҳамин ака роӣ куна мо ай пеши худмон ҳамин хонара метавонем мо замира 300,000 монем. чунки хонаи ака аймон нест ки арзонаш кунем. ба ҳамин хотир ҳамара хеле нафаҳманда бачаҳои азиз. шаҳри ваҳдат ҷамоати баҳор шаҳраки шифо об свет дора доимӣ мега. аз ду тараф мега роҳ дора ду тараф роҳ кардагӣ. хулас ҷои зур 450,000 мега. савдои хубам дора. ана ҳамин хона мега дар ҳопоя чи савдо карда занг занед. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ ҳастае ки ду комната масоҳати беҳад калони 6 сотих дар тарафҳои кони бодом қарор дорад. 370 000 сум нархи ҳамин хона муайян шуд. ватсапшон 0378 занг занед. мега ки ҳамин хона дар ҷойи хубае, хароши места. хулас маслиҳат мекунем, нашоти нақшбоз савдо мекунем. хоб 200 метр айраи главни мақсад ҳамиқа то хона разница дора раҳаш мақсад 370 ду комната масоҳа 6 сотиха. худотон бо касе ки мехара ҳамун нафаро оиди хона дар ватсапшон занг занед. хонао беҳад хушрӯ, фасон ремонти замонавӣ зур ҳамиқа мешавад. 370 ҳамиқа метавад бача азиз. акаози нарх наво айни ҳол беҳад қиматай. як шифири мақсад як шифира мегирен ози 55-58 сомон. як тахта мақсад 6 метра гирифтем бача азиз. 6 метраи сараковкара 165 сум. нархо беҳад қимат аст азиз. айни ҳол худмон стрика канем мақсад. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед инсон азиз.